Дуруд, азизони дил, алоқамандони шабакаи ман. Имрӯза видеоро сар мекунем аз он ки Ютуб комментария видеои пештараи мара маҳкам кард. Сабабша намедонам ай чӣ. Барои михай ҳеҷ гап надора. Гапотонро метавонед, ки дар таги и видео нависед. Имрӯз манту тайёр мекунем. Мантуе ки ҳар вақта истеъмол мекунем, ухеневу як намуди дигар. Ҳозир шумо дар рафти видео мебинед, ки чӣ хели манту. И лаблабуа, лаблабуро мо ҳам хевай кардем, ба блендер задему, овша гирифтем. Рости гап, идеяра холам дама додан. Чанд вақт буд, ки ҳамхе мегуфтанд, ки ҳамхе манту кун, ҳамхе манту кун. Баъд як рӯз хичон омадана, дукаса ҳамхе тайёр кардем. Дар оби лаблабу як дона тухма қати камтарак намак ҳамхе якҷоя мекунему, баъд хамир мекунем ҳавая. Бисёри одамо ба ҷои оби лаблабу вай меандозанд, краситель мегӯянд, рангкунандаи сунъие ку, ҳам хеле меандозанд. Лекин ман нахостум ягон чизи ғайритабиӣ истифода барам, барои ҳамин оби лаблабу қатӣ хамирмона сирх кардем. Баъд хамира мемонем, камтар дам мегираву қафои фаршмон мешавем. Барои чӣ ман хамира сирх кардам, ҳозир шумо сабабша мефаҳмед. Иҷа боша, гӯштам ба блендер фарш мекунему, камтар дигар вай мекунем, пиёзу як дона картошка барои маззаш бомазза шава, майда реза мекунему, дар фаршмон илова мекунем. Беғарзи вай, бо шумо ба таъби дили худтон метавонед, ки мурчу, зираву ягон намуд приправае, ки нағз мебинед, андозен дарунашда. Ҳамхел, дӯстони азиз, чӣ гуфтаним барои шумо? Ҳамхелам ки видеои мара Ютуб маҳкам кард, дар таги дигар видеоам шумо навистем, ки вай, чӣ ба маҳкам карди комментарияша, мо гап доштем, ихе вай хе. Хай, ман накардам, айби ман нестай, бахшиш мепурсам. Баъд ҳамхе хамирмон ки камтар дам гирифт, хоҳед, ду тақсим кунед. Агар ҷои калонтар бошад, ду тақсимш накарда, ҳамхе як як бура тунукш кунед, чӣ хеле ки шумода маъқула. Баъде ки мо хамирмона тунук кардем, ба ягон пиёла ё ки ба ягон чизи ай пиёла майдатар ҳамхе куллача куллача мебиремша. Ман ай пиёла майдатар крышкаи як тавай буд, авай қати ҳамхе бридимша. Мантуи майдаҳа гуфтум кунам аввал кучихем ё агар ки безеб шава, ба пиёла қатӣ мекунем, гуфтем. Ҳамхе иша дар болои иш, иша дар болои иш мондуму, баъд вай мекунем, фарша дар болош ҳамхе борикак мемонему, камтарак маҳкам мекунемша. Камтар камтаре ки гӯштам бутова, ҳеҷ гап надора. Баъд ай анамо тараф ё ки хоҳед, ай тараф ҳамхе кулла карда мепечонемша. Ҳозир шумо мебинед, ки чӣ гап мешава иҷода. Баъд анамхе мантуи мо ранги гули садбарг мешава. Ира бинед, чӣ хел хушрӯ шид. Короче, гулманту ном дора. Анаи хамироша боша, ман ба пиёла бридум, гуфтум, бо калонтараш мумкин ки удобный боша печонданаш. Хоҳед, шумо калон кунед, хоҳед, майда. Мисол, вақте ки ягон меҳмон мебиёяд, вай айда дар дастархон хушрӯай, хебо ҳайрон мекунед одаморо. Анам хеле мантуҳои сирхак. Баъд ҳамон ранги мантуи обычный борӣ мепаземшона. Ҳамо мантуи обычныйра чӣ хеле ки 40 минут, 50 минут меҷӯшонем, овша буғда мепаза, ирам ҳамхе, ягон фарқият надорад. Баъд ин эҷа аз сабабе ки ман краситель наандохтум, ҳамхе рангаш дига шид, зард шид, лекин хай, ҳеҷ гап надора. Вая не ки агар краситель бидозем, рангаш ҳамхе суб сирхак меиста. Баъд нимхе мантуи мо тайёр шид. Одамое ки ҳозир хӯрок хӯрдастен, шумо да иштиҳои том, модам иштиҳои том. Намхе ягон рӯз попробовать кунед, шумодам маъқул мешавад. Вақте ки ман бисёр видео намекунам, якумуш очам мамхе мекунад: «Ту видео карданӣ нестӣ, ту дигар видео намекунӣ, хе ягон чи тайёр кун, видео кун ё ки ягон чиро, хе ягон чиз шавқовар вай снимать кун», гуфта вай мекунанд. Ана агар холам биёянд: «Хез, хез, хез, бекор нашин», ҳамхе гуфта ма мотиватсия метиҳанд, ягон идеяи зур метиҳанд. Раҳмат ба холаҷоном, ки мисол пешравии мара мехоҳанд, раҳмат ба очаҷон, раҳмат ба ҳамаи нафароне, ки мара дастгирӣ мекунанд дар ҳамин кор. Медонанд, ки ман мехоҳам ҳамин корро, ҳеҷ вақт пеши раҳи моро намегиранд. Инаи кӯчаҳои тарафи шашсотиқо касе гуфта буд, ки шашсотиқоро камера кунед. Якта тамошобин хоҳиш карда буданд, ки тарафи ҳами заминҳои шашсотиқара ма видео карда партом. Хонашон дар ҳамиҷа буда, ҳозир худшон дар Россияанд. Гуфтанд, бисёр ма кӯчаҳомона ёд кардам. Ма барои ҳамун кас ҳами видеоро кардам ва видеои маро то охирша тамошо кунед, дастгирӣ кунед. Ранги ҳарвақта аз шумо ма ҳама вақт чӣ хел бигӯм, аз дастгириётон бисёр хурсанд мешавам. Баъд ман мехоҳам, ки шумо мада ягон идеяи нав тиҳед. Ма чӣ хел видео ма камтар мехоҳам дигар кунам, тарзи ҳами сабткунишаву ҳами монтажшаву ҳамаи чиша мехоҳам дигар кунам, камтар беҳтар кунам. Шумо бигӯед, ки ҳами видеокунӣ ма ягон кас намаъқул ҳастай, нестай, мненияи шумои ҳама важнее мада. Амхалӣ ягон идеяи зур дошта бошед, дар таги комментария бинависед, ман ҳатман мехонам ва ҷавоб медиҳам шумода. Баъд чӣ гуфтанӣ будам? Дар бораи зиндагиам фақат шумо мепурсед, ҳамаи саволотонда ҷавоб додагиам, беғарзи ҳами дар бораи зиндагӣ. Ман вақти соаташ биёяд, ҳатман шумода ҳамаи чиро хушрӯ карда мегумтона. Барои ҳамин агар ки ҷавоб надодумтона, значит оли вақташ наомада. Ҳамаи чӣ мегӯянд ку, вақту соати худша дора. Шумода медонам, интересно, яъне ки бо сабр ай ҳама чизи беҳтарина. Видеои охиронам будроен дастгирӣ кунед, видеои идай ба шумо маъқул мешавад. Бардорум, раҳгард, раҳгард. Охи намебардорум, раҳгард. Хайр, раҳгард. Инаи тарафи сесотиқоай, инаи тараф боша тарафи шашсотиқо. Инаи дихта боша калон шида, ина ки худаш раҳ намегарда. Кабзан қатиш хандидеста. Қатини нигоҳ. Ҳо, наки чашмошо холи. Холи нака. Баъд чанд рӯз пас мо шашлик кардем, акам шашлик кардан ба гӯшти мурғ, да мурчу зираву куркумаву бо приправа барои шашлик. Ҳамин чӣ хеле приправае ки шумо дар маъқулай меандозем, пиёз, майонез. Ҳамхе ягон як соат ё 2 соат вай мешава, мариновать мешава. Баъд да мангал гирифтан, пухтан да кумурам, хе бӯи дуд бамаза. Шашлики хонагӣ кардан беҳад бамаза шуда. Хуб, азизони дил, агар ҳамин видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монда аётон набароред. Ҳамеша сарбаланд бошед. حسی عاشقونه میونی هر دومونه، خدا خودش میدونه که من برات میمیرم. کاش که نگاه دوباره رو تو اثر بذاره، با چشمات بگی آره تو من برات میمیرم، تو من برات میمیرم. جونی منو بگی بردار برو، قلب قلب من آخه میخوادش تو رو، همین که دارمت برام عزیزه، چی خوبه با نگاه دلم میریزه. جونی منو بگی بردار برو، قلب من آخه میخوادش تو رو، همین که دارمت برام عزیزه، چی خوبه با نگاه دلم میریزه. عزیز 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 ترینی من باش، تا ته دنیا هم نشینی من باش، کسی را جز تو تو دلم نمیخوام، از اینجا عشقی آخرینی من باش. نفس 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 کنار من باش، عشقی من دار نداری من باش، بیزار که یادم بری هر کی جز تو، بیمون و عشقی موندگاری من باش، بیمون و عشقی موندگاری من باش. جونی منو بگی بردار برو، قلب من آخه میخوادش تو رو، همین که دارمت برام عزیزه، چی خوبه با نگاه